салом бинандагони хабартиҷиб. қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон имрӯз нисбат ба рӯзи гузашта 3.4 сомонӣ боло рафтааст. агар рӯзи гузашта дар бонкҳои кишвар 1000 рубли русӣ 135 сомониро ташкил медод, ҳоло бошад ба 138 сомонӣ баробар шудааст. бмт афзудааст ки дар бозори нақдии кишвар имрӯз $1 има 10233 сомонӣ муқаррар шуда, 1 евро 11185 сомонӣ арзиш дорад. ёдовар мешавем ки аввали моҳи март дар пайи он ки кишварҳои тавлидкунандаи нефт барои ихтисории иловагӣ тавлиди нефт ба созиш нарасиданд, бо уфти нархи нефту ҷаҳиши қурбии доллар ва евро оварда расонид. қабл аз ӯ дар Тоҷикистон 1000 рубл то 155 сомонеро ташкил медод. Бонки миллии Тоҷикистон дар шаҳри болоравии қурби доллару коҳиши нархи рубл дар кишвар изҳор дошта буд, ки он ба мушкилот дар иқтисоди ҷаҳонӣ, зуҳури пандемияи коронавирус ва коҳиши нархи нефт рабт дорад. яке аз сабабҳои асосии баланд шудани қурби фурӯши долларӣ нақди има дар бозори дохилии асъор ва зиёд шудани талабот ба он ин афзоиш ёфтани тавозуни манфии савдои кишвар, коҳишёбии вуруди интиқоли пулӣ дар давра ва вобаста ба ин кам шудани пешниҳодҳои асъории хориҷӣ дар бозор ва ғайраҳо мебошад, илова намуд Бонки миллӣ. ин ниҳод ҳушдор додааст, ки берун аз Сарбонк филиал марказҳои хизматрасонии бонки нуқтаи интиқолии пул ва банкомату терминалҳо анҷом додани амалиёти мубодилавӣ қатъиян манъ аст ва риоя накардани талаботи мазкур аз ҷониби шахсони воқеии қонуншиканӣ ба ҳисоб рафта ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ дар пай дорад. бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? хеле хуб шудааст ки пули рубли русӣ баромада истодааст ва муҳоҷирони мо хеле хурсанд шуданд ва ҳоло ҳатман нависед шумо. ин ҳамаш аз нефт вобаста дорад. нефтро дар наздикии Путин бо президенти Амрико маслиҳат гузаронданд ва нефтро фароварданд. ин дар пайи он аст, ки рубли русӣ баромада истодааст.